дилноза чанд соли охир барои табиб шудан омодагӣ мегирад. ӯ дар як деҳае дар шаҳри ваҳдат таҳсил мекунад ва бо машварати наздикон ба ин хулоса омад ки духтур будан барои ӯ чун як зан мувофиқтар аст. духтурӣ касбе аст ки метавонам дар хона низ барои саломатии падару модар ва беморони дигар кор кунам. дилноза бо таваҷҷӯҳ ба зиндагии бархе духтарони соҳибмаълумоти деҳаашон ба ин бовар аст ки касби интихоб кардааш дар зиндагии оиладорӣ барои ӯ монеа эҷод намекунад. масалан як ҳамсояи мо ки дар ҳуқуқшиносӣ хонда буд, вақте ки шавҳар кард, шавҳараш ӯро ба кор намонд, мехост ки худаш зиндагиро пеш барад шавҳараш. дар синфе ки дилноза таҳсил мекунад, аксар духтарони ҳамсабақаш мисли ӯ мехоҳанд табиб ё омӯзгор шаванд. ба бовари онҳо кор дар ин соҳаҳо барои духтарон имкони фаъолияту пешрафтро бештар мекунад. нигора орзуи омӯзгор шуданро дорад. мегӯяд агар ҳам баъди издивоҷ натавонад аз рӯи касби худ кор кунад, метавонад дар таълиму тарбияи фарзандони хонавода саҳм бигирад. вай маълимагӣ мактаб дар пеши хонашона мехоҳанд ки вай раванд дар оҷо кор кунанд. духтура даруни хона ҳам укол карда мегирад, одамҳоро табобат мекунем. як таҳқиқоти ахир муайян кардааст ки пешаи табибӣ ва омӯзгорӣ аз касбҳои серталаб миёни духтарони тоҷик будааст. бар асоси ин пажӯҳиш ки маркази таҳқиқоти стратегии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо бунёди атфоли созмони милали муттаҳид анҷом додааст, 34% духтарони мактабхон дар саросари кишвар касби табибӣ ва 23% омӯзгориро бартарӣ додаанд. айни замон наврасон дарк мекунанд ки дар кадом масалан равияҳо бояд интихоб кунанд ки ба оянда масалан зиндагии худро пеш баранд. аз ҳамин хотир онҳо дар ҳамин замони имрӯза бисёртар ҳамин ду мисол барои зан модар ҳамин ду касб муҳим аст. бино ба омори расмӣ зиёда аз 60% омӯзгоронро дар кишвар занон ташкил медиҳанд. аксари кормандони муассисаҳои тиббӣ ҳам занону духтаронанд. таваҷҷӯҳи бештари духтарон дар саросари кишвар ба ин ду пеша мақомотро водор кард то дар ноҳияҳои дурдаст ҳам донишгоҳҳои омӯзгорӣ ва коллеҷҳои тиббӣ бунёд кунанд. худи ҷавонон дар ин маврид назарҳои гуногун доранд. худам мардакам худам кор мекунам, занак ма мехӯронам ва дактора нигоҳ кунам. раҷабгул бобизода дар курси 4-уми донишгоҳи омӯзгорӣ таҳсил мекунад. аз ноҳияи файзобод омадааст ва мегӯяд бигзор хонаводаи шавҳар ҳам ба қадри таҳсили 5-солаи духтарон бирасанд. шавҳаре мекунем ки хондагӣ боша, якумаш мепурсим ки мемонад кор кардан ё намемонад, ба фикр мекунем да. интихоби келин аз байни донишҷӯён ё хатмкардаҳои муассисаҳои таълимии тиббиву омӯзгорӣ ҳам ба як раванди маъмулӣ табдил ёфтааст, вале мақомот пайваста дар пайи боло бурдани мақоми зан дар ҷомеа ба духтарони минтақаҳои дурдасти кишвар квотаҳо ҷудо мекунанд, то онҳо дар бахшҳои ҳуқуқшиносиву иқтисодӣ ва муҳандисиву техникӣ низ фаъолият дошта бошанд.